Салом алейкум, бародарум. Ман Исмоил аз Англия гап мезанам. Нашод кор гап занем мақсад пурзаган чанд сум ойлико чӣ хела. Ман расход карагим, расходи худ ман мегум, ман 90,000 расход карагим. Одамон ҳастанд ки катимон омадаган 60,000 расход караган. Пули виза 25,000, 5,000 дига мерава мақсад барои виза гирифтан, виза қабул кардан. Шо пули туда обратно билет Екатеринбург. Одамое ки дар Екатеринбург зиндаги мекунанд давои арзонтар меғалтад. Баъд 20,000 пули раҳпули Англия гирифтаган. Бародора ҳастанд ки пешакӣ гирифтаган 12,000, 15,000 гирифтаган. Баъд нашод мошеннико гуфтанем дар ягон кас ягон вақт ягон сум натиҳен. Бародаро илтимос и бепулай и фирмаи официальная ҳар як одам бояд худаш пур куна. И ягон хе через намеша. И хали через мекунен хутонам намегзанен двойной меша мақсад пултон редко қабул мекунан хали одамой. Барами одамой ки руси медонан ҳаваё мақсад заявка тиян. Одамой ки намедонан хутона ғам натен мақсад проблематон мешавад пултон месуза бародаро. Баъд нашод ойлик мегум. Нашод ойлико ин рӯз мо 8 соат кор кардем. Ба руси гидета 7,5-7,000 мешада мақсад. Инам хасум кор кардем. Нашод питани камтарак нархуш болотар ай Россия. Гоҳ чизе ҳаст ки мақсад нархи аму Россия бори гоҳ чизош қиматтар. Ҳамин чизош камтар қиматтар. И фирма ҷои хов ҷой ҳаст ки мақсад фирмаи ҳаст ки ҷои хов мегира сумша пули газ пули света мегира. ҷой ҳаст ки фақат толка ҷои хов мегира ҷои газ намегира. ина ҷои мо ҷои газ пули свет ягон чи намегира толка ҷои хов мегира. ӯ яхе мегира ки ту худ хид намекунӣ мақсад аввали ки яхе мегира ту тоза да ту суми нормал мемонад. ҳаме ки дар Москва одамое ки кор мекунанд обична кор мекунанд 3 рӯза 2 рӯза коришонро дар як рӯз мегиранд иншоалло вақти сезон мебия. Нашо документо пурзаган ай киҷо гирем документо ай Тоҷикистон одамое ки граждани Тоҷикистон ай МВД Тоҷикистон дар ҷое ки зиндагӣ мекунен адел меган аму адел Тоҷикистон мегирем. Суратш боша меша бародаро мақсад обязательно нест ки катид биёрӣ суратш боша меша внутри паспортам суратш боша меша бародаро. Нашод омадан чихе меби билета мегири ҳама каса як ҷоя катиби 3-4 бародари тоҷик мепарен Лондон мебин иншоалло ай таможни мегзарен иншоалло. баъд занг мезананд тунан даму группатон старшиш фарёд мекунен як ҷо ҷамъ мешен автобус мебия соатҳои 5 бига ҳаматонро мешунанд мақсад мебиранд ҷои худтон тақсим мекунанд. бо саволо бисёре ки мақсад бисёри одам пул прилагат кардан мая ки мақсад пул то метем ё мая биёр ма ягон кор кардан наметунам бародаро и ягон кас да сум нате ягон кас овара наметунам толка ваё мефаҳмонанд ки чӣ кор кардан дар кор ҳам барами одами камтарак калаш кор мекуна худаш метавона омада бародаро. ман дидум ӯ рӯз як бачак роӣ кард я фирма ки шуда шуда номерош мондагия мақсад бародарои тоҷикан 4,000 евро талаб кард. яъне ман просто ҳайрон шуда мондум. нахуд 4,000 барои як анкета пур кардан ҳоли ҳавай мегзара намегзара худо медонад 4,000 евро прилагат кардай. одамое ки силкае ки дар тиктоки ман ҳастан иншоалло дароен ҳамҷо русия мефаҳманд ҳамҷо ҳамаш нависондаги контракто соати кори чанд сумай. баъд иҷа соати кори 8,091 пенсиями пен ҳамхалинай да карш дирам карш гӯем ҳамхалинай бо вобаста ба объём чанд объём зиёд кор карӣ иншоалло бо зиёдтар сум мегирӣ бонус мегирӣ мақсад зиёдтар бо кор мекунӣ. одама ҳаста ки ман ҳамин рӯз пурсидум гуфтанд ки рӯзу шуда мо 200 фунтӣ кор кардем. ӯ рӯз як чанд каса пурсидум ман ҳамхали мақсад иқа одама гуфтаистам ман пурсидум якум пешакӣ ҳамая одамое ки пеш кор кардан меган ҳамхали одамои коригарда кор ҳастан ҳама вақт иншоалло суми сол мегиранд. одамое ки меган ки кор нестай мақсад сум намегирем ва ҳама дар маедан ҳама бекор хуҷан барами сум нормали намегиранд. мо ҳамин рӯз кор кардем кор нормали чихеле ки дар Тоҷикистон деҳқонӣ кор мекунем мақсад ҷумида месен иҷам ҳаму кора бародаро просто мардум бисёруш ҳамин бекор хуҷагӣ да омӯхта шудаган хиёл мекунанд ки ҳаминҷа 10 соат мегарди истисо сумуд метиҳанд суми нормали. нашуд анкета пур кардем 12 шагиш омадем
дамҷо загрузид мекунед сурати худтона, сурати паспорт, загранпаспорт, справка барои медицинский дар кор нест, вай напурсед аймо справка нисидуми загрузид мекунед иншоаллоҳ. Баъд дамҷои помиша нигоҳ мекунед, календар ҳар рӯз нигоҳ мекунед ва редка рӯзои холӣ мешавад. ҳар рӯз нигоҳ карда месиен, як рӯзи холӣ сиёҳак мешавад, даму сиёҳак меҷиқем иншоаллоҳ собеседование қабул мекунем. Баъд дар шумо ҳамун рӯз занг мезанам, катитон гап мезанам, видеовизов мепурсан, русистон чӣ хелай савол ҷавоб мекунан, Армения мепурсан тона легально кор карден ё нелегально. Гӯем ки легально кор кардем, барои ки мепурсан психологически савол метавонад тона кани ҳамин дилниятиш чия, мақсад нагӯем ки мегрезум иса. Баъд бародарон забони англисия то омадан тона одамое ки уҷа заявкашон қабул караган англисия ёд гирем, барои худтон ақаллан магазин дар ки ҷо гуфтан ису савол ҷавоб, ному фамилия пурсидан, ҳамаша иншоаллоҳ бинен азёд кунен ки бениҳоят дар кор меша. И дар худтон дар кор меша, барои ҳамин бинен азёд кунен англисиро. Одамое ки заявка додаган иншоаллоҳ 2 моҳ пас мақсад агар визашон нагиран, билетшон нагиран, дар сезон мебиён, кор бисёр мақсад суми соз кор мекунанд иншоаллоҳ. охир да мегӯм нашудам мошеннико эҳтиёт кунем бародаро, ки мошеннико пули бачаҳои тоҷика бисёр гирифтаистанд. Иншоаллоҳ оли меқапаншон авораю, просто эҳтиёт кунем. Мардуми камбағал бо як бор дига гуфтаниём нашуд нос мепурсан бачаҳо бисёр, нос надидем, ба фикр намефурӯшанд дар ҷо нос, ако бачаҳои тоҷик нафурӯшанд намедонам. баъд одамое ки мебинед иншоаллоҳ камтарак маданията ҳис кардан дар кора, штоби ки дар ҳамиҷа нафаҳманд вона дар метро мақсад даводав карда обрӯя резонда, мақсад дар инҷа мардумш бениҳоят маданияти хуб доранд, барои ҳамин эҳтиромона карда инҷа Москва нест мақсад. баъд омаден фикри гурехтана ягон вақт накунем, барои ки бародаро ҳаста ки умедвор мебиён омаданиям документ месупоранд, як кас ду каси шумо мегрезен, дига тоҷикҳо қабул намекунанд. ӯ бародаро ки ният доштан омаданиям наметавонанд арои шумо. мардуми узбек ҳам хали як группа гурехта рафтан, ҳозир узбекҳоро қабул накардаистанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед бародаро. 6 моҳ кор ку, 2 сола кори ҳамун Россия иншоаллоҳ метия, мехезем мерен хонатон, бо 6 моҳ пас гашта мебинед. бас неста, дар кор неста 2 сол 3 сол истодан. баъд иншоаллоҳ одамое ки нависондаган чихе проделит кардан ранги ҳамин Россия ро чихе вид на жительство мегирид через ЗАГС, инам хеле ҳамҷад ам мешавад, просто камтар қиинтара, мақсад англисия донистан дар кора ису даводави камтар бисёртар дорад. проделит мақсад бо ҳаста вакансияе ки мақсад ягон специалист бошид дар ҳамун корут, дар ҳамун профессият, иншоаллоҳ ба ҳавай бо проделит кардан метавонӣ. ягон фирмаи дига дар ин фирма фақат 6 моҳ кор мекунӣ, мерай меёй ба фирма, баъд 9 моҳа мешавад, баъд 1 сола мешавад. боқӣ дар амони Аллоҳ.